салом алейкум тамошобинон, чӣ хеле ки диден. Ман ойликум гузашт видео кардагӣ будам. имрӯз магазини тило омадам ки як вақт ман хуш кунам, якта сепичкаи барои дар хона кардан бигирам. Ина ия вибр кардам, ҳозир пулшам меспорем, мегиремша. Ина тамошобинон, сепичкаро гирифтем, ҳозир мерам хонада. шумо дар нишон месем чӣ хеле сепичка гирифтам. ай пеш тамошобинон, распаковка да мошин. Да мошин распаковка. Мо то хонаро тоқат надорем тамошобинон. ина мехе чока да ина мехе хтона хирсан мекне. охи занҳои азиз бо фасон мекне хтона да пеши шавҳаротон. ай саросимагӣ ма коробкаш виднашида сепичка буромад. хулоса 75,000 буд, 73,000 буд, намиқа 73,000 агар хато накунам. 585, весаш 15 грамма, намечан миллиграмм. Инам хали карачи, ина ҳазида гарданам мекунам ша. чало ҳамаш плифа берликай, ҳамаш чалои ҳами санлайнтай. ина тамошобинон, короткияки нежнияк мехостум. 6 грамма 7 грамма намешава. у 6 грамма 7 грамма барои занакое ки 40-50 килоян. ҳаму хели ма 80 кило бояд. ма да хели нежни нест, намиёй нежни. да и бузбалагии ма барои ҳамиқа ма ҳами хелиша гирифтам. так что бас бо мегум бас кунен, фикр кардана бинависен дар ватсапи ма. кора нишон метимтона. медонен баъди видеои ҳами охирони кардагим, видеое ки ойликома гирифта будам, ай 100 нафар зиёда мо регистратсия кардем. уже як командаи калон шуд, кор кардестем. биёен қатъи шинос шавен. ҳама каса якҷоя бигем дарсои компания фаберлика меомӯзонумтона қатъи директором якҷоя шуда кор мекунем. бинависен. ма интизори ҳар яки шумо, ай ҳар яки шумо, меҳри муҳаббати ҳар яки шумо дар дили ман дигар хеле мегем ки ҳаст. бароим бинависен.